салом бародарони азиз, бо шумо ҳастам мисли ҳарвақта дилҷӯи хатлон. имрӯза видео дар бораи муш. муш ин таҷҳизоти ёрирасони идоракунии программаҳои компютерӣ мебошад. қисми зиёди истифодабари программаҳои ҳозира бо муш иҷро мешавад. мушак одатан аз ду тугмача ва як чарх серкул яъне ки ролик иборат мебошад. якум тугмачаи чап, дуюм бошад тугмачаи рост ва сеюм бошад яъне серкул ролик. тугмачаи чап асосӣ мебошад ва тугмачаи рост ёрирасон ва байн бошад барои поёну боло рафтан яъне ки ролик. серкул одатан барои варақгардонии экран пешбинӣ шудааст ва истифодабарии онро бо зудӣ аз худ намудан мумкин аст, яъне ки ҳамон серкулро зудтар аз худ намудан мумкин аст. дастро ба болои мушак аз рӯи қоидаи зерин гузоштан лозим аст. намудҳои доштани мушак, яъне ки мушакро чӣ гуна медоранд нишон додагӣ аст. бародаро, чуноне мебинед ду даст дар тори, яъне ки ду чилик дар тори тугмачаҳо бошад, якта дар тугмачаи чап ва дигаре дар тугмачаи рост. ангушти ишоратӣ ба тугмачаи чап ва ангушти миёна ба тугмачаи рост. дастро ба болои мушак аз рӯи қоида мондани онро ҳаракат диҳед. чӣ тавре ки мебинед курсори мушак ҳаракати мушакро дар экран айнан такрор мекунад. ҳамин тавр мо бо шумо қисмҳои асосии компютерро дида баромадем ва акнун бо қисми иловагии компютер шинос мешавем. хуш бародарони азиз, дарси оянда қисмҳои иловагии компютер аст. агар видео ба шумо маъқул шуда бошад лайк монед, подписатсия кунед. бо шумо ҳастам дилҷӯи хатлон. дар паноҳи аллоҳи пок.